Мен тамита аспаки дури шаҳрда патрулировать кардасай, патрулировать кардасай. Як духтарак ҳамихе велосипед кататься кардасай. Мен танам аспаки тик-тик-тик мера абгон мекуши мести пешда. Мега салом алейкум духтари зебо. Велосипед рондестем. И велосипеда аз куҷо гирифтӣ? Хай мега харидум да. Хов дидум мега бобои барфӣ дар хов велосипед подарка кард. Саҳар мехезам ҳамин велосипед подарка кард. Диги бобои барфӣ подарка дига. Мега икрад бобои барфӣ ки омад подарка кунӣ бугӯ велосипед димаду фар бичаспон. Фаҳмидӣ? Фар. Мега хорошо. Тарафи малиса нигоҳ мекуна. Мега командир ту асп аз куҷо гирифтигӣ? Мега мадам асп бобои барфӣ подарка кард дига. Мега ин дафъа бобои барфӣ ки омад бугӯ кери асп бояд ай поёни асп бошад, на балки ай болои асп. Салом алейкум биродарои ғариби ман, ба ҳаматон хотиррасон мекунем ки дар инҷа мо спорткомплекс бо номи Комрон дорем. Аз шаҳрвандо хоҳиш мекунем ки марҳамат мана баданои худтонро ором битиҳанд. Мана бо ҳамин ҳолатҳо дар инҷа ҳар чи мана бандкашӣ, тарзи ударзанӣ, мана пойпойҳоро разминка додан, тамоми нозукиҳош қатъӣ. И ба хотири шумои биродарои азиз ман инҷа баромадани банд миёна оромиш додан. Ман инҷа гиро бародаро барои бадан хеле сахт шидан, ай душмано муҳофизат шидан. Ман инҷа гиро дорем биродаро. Мана ай вазми гап мезанем туна 14 кило, 20 кило, 26 кило. Аз шаҳрвандо хоҳиш мекунем ки қувваи худро нишон диҳад. Хакира ки маҷбуре яки мо мо рафтагия хай проба мекунем. Мана биродарои азиз вазми 14 кило. Марҳабо. Фақат оромӣ дар корай. Мегузарем биродаро дар вазми 20 кило. Пойҳоро нозук мемонем. Мана биродаро, ин барои безопасности шумо будан. Шермаҳмадҷон ё Али шари худо. Биродарои азиз, инро ба хотири нишон додани шумое мегузарем вазми 26 кило. Ё Али шери. Мана биродаро, бисёр не ҳар рӯзе панҷта кинен. Агар панҷ душманитонро кур кинен, Комрон бо шумост. Биродар, ҳар рӯз видеоҳои нав ай ҷониби мо нисбати шумо равон карда мешавад. Дар ҳамон ҳолат мебинем ки ҳамон канали мода подписаться дошта бошед. Канали мо ба номи Ёвонӣ Тюбе. Ҳамунҷо мебуроя подписаться кунед, болода я зангулучай. Зангулучай, анамо зангулучаро ҷуқен, любое время Шермаҳмади Ёвонӣ дар эфир бо шумост. Сарбаланду